салому алейкум дӯстони азиз, имрӯзанги навори мо дар бораи соништ мешавад. Ҳозир дар ин ҷо 6 киловатта часпондем. манзили мо ноҳияи Қабадиён 8 март омадагем. деҳаи Табла будааст дӯстони азиз. касоне ки дар ҳамин деҳа бошад, касоне ки дар ҳамин ноҳияи Қабадиён зиндаги карда бошад, як дастгирӣ кунем, подписатсия, лайкора фаромӯш накунем, актив шуда бисем дӯстони азиз. дар ин ҷо 6 киловатта часпондем. плита кор мекунад, термик, стирани машина, радиатор плита кор кард. бемалол ҳамаш устаноб кардем. ҳозир коркардагимонам дар экран монда нишон медиҳем. акун ҳозир 6 киловатта часпондем. дар ин ҷо 1000 сомон арзон 5000 сомон сар мешавад. боло рафтан мегирад дӯстони азиз. марҳамат, касоне ки чӣ намудаш дар кор бошад, даста постановка мекунем иншоалло. 1 киловатт сар шуда то 10 киловаттра мешавад дӯстони азиз. 10 та панел часпондесем. панелимон 560 ватта мешавад. бо ҳастаи 585 борои нав омадагӣ. аккумулятори литий аст худохар. ҳозир инверташа рафтан нишон медиҳем. ина дӯстони азиз, системаро тамошо кунед. 6 киловатта, яъне ки 60 мешавад. ина ҷо рубильнику автоматора монем. поён кунем, аз сонишни мегирад, боло кунем, свети давлатӣ мешавад. автоматор, рубильнику ҳамаша монда истифода буресем. ина ҷо ҳозир ина хона пештара мебарем. хона свето кор кардеса, ина 600 қариб 700 чанд ватт истифода бурдеса. ҳозир термиса гирон када бо киштан. бемалол установка кара истифода бурдан мегирем иншоалло. ина аккумуляторам ҳаст, аккумулятори гели ҳаст, литий аст дӯстони азиз. касоне ки чикар аккумулятор дар кор бошад, бемалол часпонда истифода када мекунем. ина бо ина 2 киловатт чизе пайваст кард, ина пешара мебурде. ина 2 киловатт истифода бурсад 224 шудеста. дӯстони азиз, касоне ки дар кор бошад, марҳамат, бемалол муроҷиат кунед. 1 киловатт ва 10 киловатт установка мекунем. аз биродарлар biz Қабадиёнда biz максимални поделиться qilinglar shu videolarni. kimlarga sonishni kerak bo'lsa, marhamat murojaat qilinglar. sonishni panel svet uchun televizor lampochka eng arzoni 5000 so'mdan boshlanadi to necha ming so'mgacha ketaveradi. eng arzon varianti televizor lampochkalariga ham bor. Xulosa shuni chiroyli o'rnatib berdik. Like, podpiska, kommentariyani frosh qiling do'stlar aziz. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum do'stlar aziz. Imroz bu 1 kilovatda SEO azad kilovatda nohaya Jayxon. Uchastka kedifta chasponda tomosha qiling. Daraxtga kam-kam so'ya megina, bo'lishga shoxisha kam-kam qanatka megina. Burada xudo xat avto xushur rasida megira. 5 ta paneli 585 vatta va yakta SEO azad kilovat мешавад гибридни. иншоалло аккумулятори литий часпондастем. ноҳия Ҷайхонда. видеоро маъқул шуда бошад, як лайкро фаромӯш накунед, подпискаро фаромӯш накунед дӯстони азиз. касоне ки ба сонишни панел дар кор бошад, марҳамат муроҷиат кунед. иншоалло доставка установкаш қатъи часпонда метем. ҳамхеле саломат бошед дӯстони азиз. дӯстони азиз, ина 11 киловатта часпондастем. 5 та панелҳои парада, 5 та ҷои парада, 10 таша ипара часпондастем. ҳозир симорша монтаж кардастем, шом шудастем. тесик плюс кунем, худо хад иншоалло нақл мешавад. ноҳияи ҷалби барқи деҳаи зархезда лелинда дӯстони азиз. ина боло киришадаем, шом шудастем, симорша пайваст кардастем. 11 киловатта бо аккумулятори литий 15 киловатта мешавад. ахи боло киришада таққатуқур када гаштем. светои давлати омадаги гибридни як фирмаи аккумулятори литий қатъи. инҷа бо ина каркас кардаста. худо хат бемалол истифода бурса. ҳозир свети давлати омадаги аккумуляторша пир кардаста. шавшид свети давлати хонада 150 волт омеса. нигоҳ кунед. ҳозир ай давлати сар гирифтаста. аккумулятори литий. ҳамхеле ноҳияи ҷалби барқӣ Колхозободда деҳаи Лелин Зархез.